Хуб ки боша. Ассалому алайкум аввалан ба тамоми ҳамватанои азиз ва бинандагоне бигӯем ки гиромӣ ва олиқадр. Умедворам ҳама каса сиҳату саломат, хуб ва сарбаландам бошед. Дӯстои азизам, ҳар як инсоне ки мебина то қадри имкон поделить кунад, умедворам ки хубтар мешавад, ки то ки дигарон тавонанд моро бинанд. Ман имрӯз ссылка намондам, барое ки зиёд гап намезанам, кӯшиш мекунем кӯтоҳтар якчанд масъалада суҳбат кунем. Он чизое ки мебинӣ ва дар Тоҷикистон шида истодааст ва мешава оянда, яъне ки ҳар як тоҷикистониро бигӯем бетараф намемонад. Агар ки хита ҳамчун як фарзанди ҳамин сарзамин эҳсос кунӣ, дар он ҳолат хита як бетараф дида наметавонӣ. Маҷбуре ки дар ин ҳолат як гӯем ки каме чӣ кор кунӣ, суҳбат кунӣ. Ва дар ин ҷа кӯмаки шумо бигӯем ки поделить кардан ҳаст ва гӯем ки фикру назари худтонро дар зери коммент навиштан. Ҳатман рӯзҳои душанбе барномаҳои расмӣ мешавад, метавонем ки дар он ҷо суҳбат кунем дар ин ё дар он масъалаҳое ки гуфта тӯли ҳафта гузашта мешавад. Ана дӯстои азизам, ин якум модар нест, дуюм модар нест ва чандум модаре ҳаст ки ҷамъоварӣ ва фурӯши коғазу пластик. Ин зан зиндагии худу чаҳор фарзандашро ҳамин тариқ пеш мебарад. Дар як кунҷи ароба кӯдакон ва дар қисми дигар пластику коғазҳои ҷамъ намудааш. Духтарчам дар шикам буд, чормоҳа буд, ки ман хел салафан коробка мечиндам, зиндагима пеш мебурдам. Баъди шидан пас чирда будум, кӯдак ай чир набуромада буд, ман ароба мекашидам, дуруни корвона хел салафану баклажка ҳам хел мечинем, мефурӯшим, зиндагима пеш мебурдам. Баъзе атрофиён Саломатро маломат мекунанд, ки кӯдаконашро ҳамроҳаш мегирад. Мегӯянд ки кӯдакоша мегӯяд дуруни аробада мегира мегардона, ки ягон кас бина дилш бисӯза, сум бита. Ӯ ҳам хел фикр мекунам, ман ӯ хел фикр намекунам. Ман меёра ягон нянка да бутум, ҳамда серавно ман ёда памперс мехарам, сум бита мегӯяд, шир бихар мегӯяд. Суме ки ҳамун расходе ки ҳамун нянкада додам, дар дуруни аробамда қатим бигарда, ҳам дилам пур кор мекунам, ҳам дамбо наметумам. Дар зиндагишон я шакаршон мехарам, ё маскашон мехарам, ё ширшон мехарам. Мошин омадеста, ӯ бин ай пеша мошин мегузашта боша. Ӯ апа, ман ҷои кушодӣ бурам, мераса, мераса, ӯ ма кушодӣ бурам. Миёни издиҳоми мошинҳо ва ҳаракати зиёди сокинон гоҳе ба хатар рӯбарӯ мешавад. Садоҳои баланд баъзан кӯдаконро аз хоб бедор ва кори модарро мушкилтар мекунад. Мешавад, гиря мекунад, ягон вақт мешавад, омӯхта шидагиам хоб мераванд. Ҳам шикамшона сер мекунам, меём дар ҳамин ҷо, медонанд ки ман кор мекунам. Дар дувор ягон ягон чизи ғам тагар метана бошад, ҳамин ҷо хоб мерам, мерам корома буд мекунам, мерам хона. Кори модари чаҳор фарзанд ҳамарӯза аз нисфирӯзӣ оғоз мегардад. Сар хунук аст, барам қад адед мешавам. Дӯстои азизам, ин аҳвола яъне якум не, дуюм не, сеюм не. Бозам як модари дигар дар кӯча як бача ба забони нимшикастаи русиву нимшикаставу тоҷикӣ карда, мисол аралаш карда гап мезанад. Дар шавӣ дар кӯча, яъне ки кардону коғазу баклажкаву мегӯем ҳамин чизҳоро чинда, ӯам бурда боз дар ким ки ҷоҳо фурӯхта, бигӯем ки дар як ҷо иҷора гирифта. Ва ин духтаракам ба чор фарзандаш иам иҷоранишин аст, дар як кунҷи Душанбе як хонара иҷора гирифтагӣ аст ва дар кӯчаҳоанам хеле аробаҳоро кашида, мусоркаҳоро ҷамъ карда, бурда фурӯхта, чорта кӯдакша тарбия карда истодааст. Бибинед, дӯстои азизам, бо мутобиқи қонун, қонуни ҷангал агар бигирем, Тоҷикистон не, бо мутобиқи қонуни ҷангал агар бигирем, агар ки ягон ҳайвони дигар мурд, фарзандош ятим монд дар ҷангал, ман дар Тоҷикистон нагуфтестам, дар ҷангал агар ягон ҳайвон мурд, фарзандош ятим монд, ҳадди ақал ягон маймун гирифта фарзанди ҳамонро калон мекунад, ки намбра гуфта. Ва ин чизо бисёр ҳастанд дар ҳамон роликҳои олами ҳайвонот. Яъне ки маймун бачаи шерам калон кардааст, ки дар ҳолате ки шер бо ӯро мехӯрад, мурдагӣ аст, бачачаша сина дода калон кардааст. Бисёр бисёр хирса бачачоша, дигар дигар бачачора маймун дар ҳолате ки набудани падару модараш, яъне ки маймун метавонад ки ӯро калон кунад дар ҷангал. Вале ман дар Тоҷикистон нагуфтестам. Тоҷикистон соҳиби истиқлол, конститутсия, пешво дора, асосгузор дора, сулҳу ваҳдат дора, қонуну қоида, наҷотбахши сайёра, тамоми чиза Тоҷикистон дорад. Яъне ки ба тамоми ҳамин унвонаш чен як маймуни ҷангал ҳарраке надорад, ки як ятима бигем ки парастиш кунад. Маймун дар ҷангал асосгузор унвон надорад, маймун дар ҷангал пешво унвон надорад, маймун дар ҷангал наҷотбахши ҷангал унвон надорад. Не ки ай мо президенти мо ин унвонҳоро дорад. Агар ба қонуни инсоният бигирем, ба қонуни инсоният бигирем, вақти сарпарасти ӯ ки нест, падар нон меовардагӣ, бо мутобиқи қонун ҳар чори кӯдак ва ҳамроҳи модараш бигем ки маош бояд бигирад, бояд маош бигирам, ба як хона кулба таъмин карда шавад. Вале ин чиза ман чӣ ба гуфта истодам? 5 фарзанди акай ма як 3-4 сол пеш худораҳматӣ янгам гузашта будам, як камазанаш 5 сол пеш буд, ӯ гузашта буд. Ина акам гузашт, 5 фарзандаш ятим аст ва якташ инвалид аст, раҳ гашта наметавонад. Ана ҳамун инвалида пулша қатъ кардагӣ ҳастанд, ки намедонам 300 сума я 180 сума медоданд, хотире ки ман дар оппозитсия ҳастам. Принсипи ҳукумат ки агар хоҳен 180 сомонӣ бигиред, бачатона бигӯен даст бикашай оппозитсия. Вале ку мо ягон бор даво накардаем ки 5 сағира ҳаст, бигем ки ёра мо калон кардестем, ягон сум пул бите, ёра ойлик ҷидо ки. Фардо яташа сир карда гашта бидиян, аблава, оли 18 сола шидаст ба фикрам, бояд аблава бар хизмат. Барои чӣ кида бирава хизмат кунад? Кида? Ватан, кадом ватан? Ҳукумат, кадом ҳукумат? Ки аз ҳукумат я сарпарастиш надида бошад, я ҳаёт ҳукумат пули ёро хӯрда бошад, Озода ва Рустаму дигар, ин куҷо бирава хизмат кунад буда? Тасаввур кунед. Ҳоле бо хабари нави дигарам шунавиде, на? Даъвати ҳарбӣ, яъне ки военкоматҳо круглый год шид, тамом 24 соат. Як чиз дигаш мондааст. Ҳамин синни солам снимат кунанд, ай 26, 27, 2 фарзанд дорӣ, 5 фарзанд дорӣ, бояд ту бирай хизмат кунӣ, ҳама дар Россияам та мемонад, дига ҳеҷ ка Тоҷикистон намеравад. Чӣ кор мекунӣ? Мегӯям, мераям, меқапа мебаранд, 2 сол хизмат мекунӣ. Дар баъзе кишварҳое ҳаст, агар ки 100 сола шавӣ, мераи хизмат мекунӣ. Агар оз як қонун дига бироранд ки 2 фарзанд дорӣ, 3 фарзанд дорӣ, 4 фарзанд дорӣ, не имеет значения. Синни солат 20, 30, 40, 50, 70 ҳам бошӣ, то ҳамин синни соли пенсияра не имеет значения. Як рӯз агар ба пенсият монда боша, мераи хизмат мекунӣ. Мардум ай Москва дига Тоҷикистон намераванд. Мембран ҳамҷо гуфти ҳамун гапҳо, барои ки ҳамаш қариб хизмат кардагӣ нест дар Ҳама хизмат гирифта рафта, ҳамҷо 26 сола шидагия. Ӯ дига вообще намераванд Тоҷикистон. Тоҷикистон дар дасти Эмомалӣ ҳам та мемонад, дар дасти Рустам. Хулас, мавзӯи мо ин набуд. Мавзӯи мо яъне ки наи модаро буданд. Ман инҷа як инсони дигара инҷа як инсони дигара мехостам просто баротон нишон будам. Яъне ки наи хонуми зебо. Як бор дастоша нигоҳ кунед, гарданбанд ва гӯшвориро нигоҳ кунед ва арзиш қимати дастбанд, гарданбанд, чалаш, соатош як бор хушрӯ нигоҳ кунед, хушрӯ карда нигоҳ кунед ва женфри танаш. Ҳамаи ҳамин ва ин модарро нигоҳ кунед. Дар қичоқиш кӯдак, дар пушти шароба. Фарқ байни ҳардаш чи аст? Ҳардаш тоҷикистонӣ, ҳардаш тоҷик, ҳардаш занак, ҳардаш модар. Фарқ байношон чи аст? Ки як гарданбанд ва дастбанд, соат, либоси озодаро агар биброриш, голиш кунӣ, либосш агар бигириш, таи 500-600 ҳазор доллар мешавад. Чаро и зиндагииши хел аст ва зиндагии модари хел аст? Фарқ байни дута зан чи аст? Чӣ дар ҳамин ҷа намерасад? Яъне адолат намерасад, ҳақиқат намерасад. Кортеже ки озода мошинода мешинанд, бо 20та мошин дига сопровождат мекунад, иам духтар аст, иам занак аст, иам модар аст. Ва ишам модар асту дар қичоқиш кӯдаки майдаҳакакаш, дар ароба сета кӯдаки дига хов, дар кӯчаҳои Душанбе кардон мечина, ароба мекашад. Ҳардаш зан ҳастанд. Ва Эмомалӣ Раҳмон маълумота қонун мебурорад, ки дандонои тилло қатъӣ надошта бошед, ки комиссияҳо меояву мебина ва мо пул талбида наметонем. Мегӯянд, ки шумо бой ҳастед, ҳатто ки дандонои маълимои мактаба, яъне қонун буроварда мега бигирен дандонои тиллотона ва аҳволи либоси духтарша бибинед. Ба дуроен дар интернет гарданбанди озодаро қатъи дастбанди чала ва гӯшвораш ки истодагӣ аст, биёвен сенаша, нархша бибурорен. Агар дар нархи ҳамун як хона байнами модара қатъи зиндагиш натагар, чизе мегем бигем. Нархи ҳамун гарданбанд, ҳамун гӯшвораш, чалаш, қатъи соаташ ҳамин модара полный обеспечивать мекунад як модар. Гап дар сари чӣ меравад? Бибинед, дӯстои азизм, агар ки ҳамин модар ва ҳамун модар ва онҳо дигари модар ва дигари модарое ки дар кӯчаҳо ароба мекашанд ё ин ки кӯча мерӯванд рӯзи дароз, шабо соати 3-4 шаб хеста кӯча мерӯванд ва ӯ вақт ки озода гуфти ҳамун гапо вертолётш дар осмон ховай, ки модаро кӯча руфтаистанд дар синни соли 50, 60, 70 кӯча руфта истоданд. Дар ҳамун синни сол 50, 55 сола модаро кӯча руфта истоданд, 60 солаҳо ҳастанд, 65 сола модаро ҳастанд, кӯча мерӯванд барои 500, 600, 700, 1000 сомон. Фарқ байни ҳамун модарову фарқ байни озодаву Ё ки азиза модар чи аст? Киё дар дивани мягкий, свет, отопление, газ, ҳамаи шароит хизматгорҳо қатӣ хобанд. Ё ягон шохи думи зиёдтӣ доранд? Агар ҳамин модарҳое ки ҷабр дида ҳастанд бихоҳанд ки дар ин ё дар он сохтор як эътироз кунанд, яъне ҷамъ шаванд, 20 нафар, 30 нафар раванд, бигӯянд ки ҳамин модаро ки мо аз дар кӯчаҳо ароба кашидистем, ту сохтори қудратӣ ҳастӣ, ту дигар ҳастӣ, мо мехоҳем ки як шароити ҳадди ақал, як сарпаноҳ, як чи моро таъмин кунем. Ҷамъ шаванд, раванд, як плакат бигиранд, плакат кунанд, ай картонҳои чиндагишон бинависанд ягон чи, раванд дар пеши як сохтор, дар пеши намедонам қасри Эмомалӣ, вале миллат нест, ӯ ай миллат нест, миллата дахолат надорад. Қасри Эмомалӣ, қасри оила, раванд эътироз кунанд, чӣ мешавад? Бо мутобиқи қонунҳои кодексҳои оила, Тоҷикистон нест, оила чӣ мешаванд? Зиндон мешаванд, ҷарима мешаванд. Организатори ир агар ягон занак ҳеч бигӯяд ки биё бирем ҳамин корро бикунем, организатор зиндон, боқимонда ҷарима зада ва бигем ки гуногун унвонҳои террористиву ва шуморо аз берун контрол карда истодан ки шумо омаден ин корро карден гуфтагӣ гапҳо қатъӣ чӣ мекунанд? Инора манъ мекунанд ва зиндон мекунанд ва боқимондаро метарсонанд, бо мезананд ҳамин занора. Барои чӣ? Барои ки ту чӣ норозигӣ мекунӣ? Коробка чиндести, худоро шукр бугӯ ки ватан тинҷай, давлат ободай, гилора бин дар кӯчаҳо, ту шукронаи тинҷӣ бикӯ. Бу чӣ коробкара? Чӣ ба ту шукрона намекунӣ? Дар дигар давлатҳо тазоҳуротҳое ки калон мешавад, аз онҳо мерай иҷозат мегирӣ барои онҳо. Ва тазоҳуротҳои дигаре ки мешаванд, яъне талбидани, талаб кардани ҳаққи худ, ин масъала ё масъалаҳои дигар майдаву чӯйдаҳода мерай, онҷо полиция ҳаст, участковой ҳам территорияда медурой, мегӯй ки ман 2 соат баъд онҷо як эътироз баён карданӣ ҳастам аз фалон камбудиҳо. Мисол мо як 20 нафар, 40 нафар омадагӣ ҳастем. Мега марҳамат, дута полицияро роҳӣ мекунад, ду экипаж мошина меояд таи тараф, я таи тарафи раҳ места, то ки кадоме ба шумо халал нарасонад ва шумо озод эътирози худтона бикунед ва талаби худтона аз ҳукумат карда. Мисол ин ё он ё ҳукумат меброяд, ҳамон инсон пешит гап мезанад, эътирозта мекунӣ, ҳақта талаб мекунӣ, мерай. Халос, ягон чизи дигар нест. Чаро дар Тоҷикистон ин чизо преступление ҳаст? Фарз кардем раиси ҷамоат ё раиси колхози ту дар ҳаққи ту хиёнат кард, ҳаққи ҳамун халқи ҳамун ҷода хиёнат шуд. Чаро халқи ҳамун ҷо наметавонад, ҳақ надоранд ки биёянд пеши қасри Эмомалӣ ё ки пеши ҳукумат ё пеши як дигар сохторе ки аз ӯ болотар, прокуратура як ҷо биёянд эътироз кунанд? 50 нафар, 100 нафар, 80 нафар биёянд эътироз кунанд, талаб кунанд. Мисол мешавад ки ба шиёр талаб кунӣ ва мешавад ки ба плакат. Ҳатто ки дар ҳамин ҷамъ ҳастам, мерай, мега шиёр, яъне садо қатъ мекунӣ, баланд баланд, микрофон пикрофон дорӣ ва ҳам хел як эътироз дорӣ, мегӯӣ не, ҳамин як плакат қатъ меқапем, менависем дар ҳамон плакат, ягон гап нест, просто местем, мо хоҳиш мекунем, талаб мекунем, як намояндаш бирояд, ҳамроҳи мо суҳбат кунад ва бигем ки биравад. Тамом, мо агар ки ин дафъа ҳамин ки суҳбат кардем ки кор нашид, дофи дига баъд шиёр мекунем. Ҳозирашда шиёр лозим нест. Ташаккур ба бародарое ки гӯем ки супер чат қатъӣ навишта истодем. Миннатдорам аз шумо, ки мисол кам бешам бошад, дастгирии хитона мекунед. Чаро дар Тоҷикистон ин чизо манъ аст? Бибинед, дар қонунҳои тамоми дунё ҳаст тазоҳурот, аммо тазоҳуротҳое ки перевороти давлат на мардум мехезанд, дигар чизо намехезанд, ё ки тазоҳуроте ки калон мешавад, ҳаҷми инсони та аз 100 нафар боло мешавад, яъне ки дар уҷа рафта, мисол гирем, боз мисол ҳар давлат ҳар хел аст. Баъзе давлатҳо ҳаҷми инсон мисол 200-300 нафар боло кишид, уже официально иҷозат гирифтан дар кор аст, ки мисол барои чӣ хел 300 нафар, 500 ё ки 1000 нафар меброяд беранда. Не ки 50 нафар, 70 нафар, 100 нафар ягон иҷозат дар кор нест, дар ҳолати ҳақиқата талаб кардан. Барои ҳамиам уверена як раиси колхоз, як бригадир, як участковой, як намедонам, бигем ки як инсоне ки як ҷода пагон дорад. Бибинед, як участковой, як қишлоқ зулм мекунад дар сари як мардум. Дардша кида бига? Чаро ӯ омада дар пеши дари Ятимов, дар пеши дари Рамазон Раҳимзода эътироз карда натонад? Барои ин бояд иҷозат бигирад. 15 рӯз ждат кунад. Баъди 15 рӯз агар ки бо бига ки ҳо хамал эътироз кунед, баъд бироя эътироз шавад. Мефаҳмед, намедонед чӣ да истодааст. Барое ки мову шуморо майдон биромадана ёд нагирем, ҳақ талаб кардана ёд нагирем, фаҳмидед? Ки мисол имрӯз иш биромад, Тоҷикистон ягон ҷое надорад ки камбудӣ надошта бошад. Барои ҳамун чӣ кор кардан? Шуморо гуфтани қонун аст, дигар участковой тура меяд таҷовуз мекунад. Барое ки эътироз кардан пеши Рамазон Раҳимзода бояд бирай 15 рӯз ждат кунӣ, ариза битӣ, бо ариза 15 ҳол мега ки ин қонунда 15 омадагӣ аст. Қонунда ки қонун ривоя мекунад дар Тоҷикистон? 15-20 мешавад, 3 моҳ мешавад, 4 моҳ мешавад, оли мега сардор нест, раис нест, оли дастсефаю аризаи ту, оли кассир нест, оли вазир нест, инаиш нест. 3 сол баъд ӯ аризаи ту намерава уҷа. Агар биравам, бугӯ ки хаёли мебинаш, оли мебинаш, оли мебинаш. Фаҳмидастед чӣ чиз? Яъне ин ҳамин чизе аст ки танҳо барои шумора ҳаққотона полный рост маҳдуд кардан аст. Шуморо бояд ҳақтона маҳдуд кунад. Шумо набояд биброед. Шумо ҳақ надоред ки 20 нафар бирен пеши намедонам ҳамон чизи барқ да эътироз кунед. Чӣ ба барқ нест? Ҳамаи ҳамира Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамон конститутсияи оилавиш ҳамаи ҳамира ба ҷиноят табдил додагӣ аст. Ин чиз ҷиноят аст. Барои тарсондани шумо аст. Ин чиз ҷиноят аст. Эътироз ҷиноят аст. Ҳақта талаб кардан ҷиноят аст. Фақат шукрона боша, рақс боша, бозӣ боша, гул боша, гӯш нашуди коробка бичин. Баъзе занҳо мераванд эътироз мекунанд, дар яъне пеши раис медроянд, нолиш мекунанд, зора мекунанд. Худи раисо бо ҳамин навора нишон метаҳанд, мегӯянд ҳамин занака бибин, коробка чинда рӯзша бурдаеста, ту наметонӣ, мега, ту мардаки, ту наметонӣ, мега, инами 4 гудака, мега, коробка чинда нигоҳ кардаеста, шукр намекунӣ дар ободӣ. И гапа сардоро мегӯянд, бо раҳбаро и гапа ба ҳамун патсиентое ки медроянд пешшон ҳамун жал ягон чи хоҳиш кунӣ, инами гапа бо инами видео қатику ура бо мегӯянд ки бибин, не, ман на самом деле медонам ин чизоро, ман бидум дар дуруношон чӣ хел аст. Инами аст, дӯстои азизам, яъне ки шуморо манъ кардан, тарс додан, Тамоми як эътироз талаб кардани ҳақа барои шумо уголовный кодекс ҷиноят кардагӣ аст. Мисли ҳамое ки мезанад ку, мега гирья накун. Гирья кардан гуноҳ аст, мега, ё ки ҷиноят аст. Заданат мегира ку, гирья кардан да ҳаққат наметавад. Бояд дар куну шата хати бизана ку, бугӯй ки акаҷон мебахшӣ, яке ҳами кунум дар под расид. Гунаҳгор бояд ту бошӣ. Узри зиёд ака, болои туфли ҷазир нашида, болои туфлита бишакам, барои ки яке кунум дар болои туфлит расид. Бояд нахе зора кунем. Яъне ки тои дараҷа барои шумо ҳамаи ҳаққи шуморо уголовный преступление кардагӣ аст. Ҳамаи ҳаққи шуморо талаб кардан, дари раис рафтан, пеши як одам рафтан, як чор одам биромада як чиро хоҳиш кардан аз ҳукумат, ҳамаи ҳамин ҳаққи шуморо табдил додан ба ҷиноят. Шуморо метавонад ки эътироз кардӣ бигира бара маҳкам кун. Шуморо метавонад ки биромадӣ бигира бара маҳкам кун. Барои тарс додан аз шумо. Мефаҳмед? Ана дӯстои азизам, айнан дар ҳамин масъала, айнан дар ҳамин масъала, масъалаи эътирозҳо, ҷиноятҳо, яъне кадомиш ҷиноят аст, кадомиш ҷиноят нест, ин бега дар канали Муаззама Қодирова, дар каналаш айнан ҳамин масъала меравад ва бо ҳамон инсонҳои ҳуқуқдон ва гӯем ки сиёсатмадор ва дигар экспертҳо, дигар инсонҳо, ки чаро дар Тоҷикистон тамоми эътироз ба уголовный преступление рафтагӣ аст. Биромадӣ, мисол Маҳмурод Одинаев гуфт ки ман тазоҳуроти мардумӣ мехоҳам ки дар пеши қасри раисҷумҳур дошта бошам. Бурданаш 20 сол зиндонаш карданд. 20 сол Маҳмурод Одинаева зиндон карданд. Тамоми ҷурм овардан, дар калаш заданд. Гуфтанд ки ту гунаҳгор ба динӣ, ту гунаҳгор ба дунявӣ, ту гунаҳгор ба Қуръон, ту гунаҳгор ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ту гунаҳгор ба Конститутсияи ҷаҳон, фарқ надорад. Любой қонуне аст, ту ба ҳамон қонун гунаҳгорӣ. Бурданаш 20 сол зиндонаш карданд. Барои як эътироз мекунам гуфтанд, мефаҳмед намира? Ки иҷозатам бите, ариза кард, супорид ба ҳукумат шаҳрдор, ки ман дар пеши ҳамо қасри Эмомалӣ, ӯро қасри миллат гуфта намешавад, дар қасри Эмомалӣ як эътироз мехоҳам бикунам, қатъи як чанд инсонҳо биром талаб кунам. 20 сол зиндон карданаш. Бирафт, намедонам, 20 сола, 25 сола, ӯ дигар намебирояд ҳамута. Хеча ва я фарзанди дигаша бурдан овардан, зада зада дар пеш камера шунондан, бугӯ ки ман духтара таҷовуз кардагием, қабилагиш. Ӯро бурдан, фарзандшам зиндон кардан. Ин чӣ буд? Пешакӣ сар садоро бировардан ки Маҳмурод Одинаев эътироз кардани аст. Ва бурдан ба тамоми гуноҳ зиндонаш кардан, мардума тарсондан, гуфтанд ки мардум диден эътироз кунед, ҳаматон зиндон мешед. Яъне ки кадоме ки хоҳиш дорад, дӯстои азизам, и бега дар канали адвокат Муаззама Қодирова бо ҳамроҳии якчанд инсонҳое ки айнан дар ҳамин сфераҳо бозам маълумоти бештар дорад, яъне як суҳбат мегзарад. Бисёр як суҳбати ҷолиб, чаро эътирозҳо манъ аст, оё ин чизо боис намешавад ки як раиси ҷамоат мехоҳад ҳар кора кунад, барои медонад ки ӯ пеш ҳеҷ кас рафта эътироз карда наметавонад. Як чор одам омада ҳақша талаб карда наметавонад. Яъне ки дар ҳамин масъалаҳо мегӯем ки як суҳбати бениҳоят хуб мешавад. Умедвор ҳастам дар хубиш. Ман умедворам ҳастам ки ин навор ба гӯши ҳама бирава, бирасад ва бегаҳ бошад. Дар ӯ навор як баҳс, як суҳбатҳои Ҷолиби беҳтарин айнан ҳамин чизо бошад, ки чаро як модар коробка мечина, азоб мекаша, аммо ҳамун модар ба чор фарзандаш рафта дар пеши ҳукумат як плакат, як кардон дар навишта: «Ҳукумат, илтимос, мара ёрдам кар», гуфта як кардон даха ку бечора раҳ намедиҳад. Чаро и ҳақ надора ба чор гудакш бирава ку ҳамин модар? Ира мегӯяд, ки як гурӯҳ эътироз ташкил кардан, гуфта хича маҳкам мекунанд, гудакошам маҳкам мекунанд. Чаро ҳамин чизо иҷозат нест барои мардами мо? Яъне ки бисёр як умедворам, суҳбати ҷолиб мешавад, ҳамватанои азизам, ва умедвор ҳастам, ки шумоам, яъне ки як бениҳоят активно дар оҷо ширкат мекунед ва гӯш мекунед. Ана мен камкам акмон камбудиёра рӯи дастархон биёрем, он чизое ки кам аст, пинҳонаш накунем дар тай палатинсаҳо. Бояд иёра барои мардум бештар фаҳмонем, битием. Мо ҳам кӯшиш карда истодем программаҳоро бигирем, ки ҳамун барномаҳо қатъи ки мардум бештар донанд, ҳамин чизро ҳақиқатшона бештар донанд. Барои ҳамин, дӯстои азизам, ман умедворам, ки ҳаматон, яъне ки дарк кардем, фаҳмидем, дар кадом масъала дар канали Муаззама Қодир ва имрӯза суҳбат меравад. Қонун, тазоҳуротҳо, бигем ки дар ҳамин масъала саволу ҷавобҳо ҳам бештар дар ҳамин масъалаҳо мешавад, ки мисол чаро ҳамин чиз ман аст. Умедворам, ки бегаҳ ҳуҷҷара бигем, ки мо шумо ҳама каса як кӯшиш мекунем, ки падирзод кунем. Дӯстои азизам, ҳамватанои азизам, ҳар чизе ки мебинем, бетараф набошем. Воқеан чаро марди тоҷик дар дигар шаҳрҳо ё дар дигар кӯчаҳо, дар дигар ҷоҳо қадр надорад? Барое ки вақте ки мебинанд инами наворҳое, ки модари тоҷик ба чор фарзанд дар дуруни ароба, дар ягон кишвари тари нест, дар ҷунгликӯи тари нест, ки як модар ба чор фарзандаш дуруни аробада дар дохили пойтахт коробка бишина бигарда. Як замоне ин модарҳо аз ин кор карданда як кори хуб мекарданд. Усталчаҳо буданд дар кӯчаҳо. Медонед на шумо ин чизоро? Умедворам, ки ҳама мардуми Тоҷикистони азизи мо медонанд. Дар кӯчаҳо усталчаҳо буданд. Усталчаҳо. Ҳамаи ҳамун модарҳо, кампирҳо, бигем ки мебиромаданд, семечка мефурӯхтанд, жвачка мефурӯхтанд, сигарет донабай мефурӯхтанд, нос мефурӯхтанд, аз бозор меоварданд, аз оптом дар пеши хона монда, бигем ки мефурӯхтанд. Дар кӯча ароба намекашид. Агар ҳозир ҳамин шанс дар ҳамин модар мебуд, ки дар пеши хона як ҷода як устал кунад ва бигем ки фурӯша, яъне ки ирам бо мутобиқи моддаҳои конститутсияи, қонунҳои алфавитҳои А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, Е, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т оила ин бардошта шид. Ҳатто ки ҳамат чандтот, ҳамат гуфта наметавонам, чандтот шоҳид ҳастем, ки милисаҳо ба шата зада семечкаҳои кампирҳоро резонда, бихебра иҷа иҷа нак зебоии шаҳра коста мекунем, гуфта. Ин чизҳоро шоҳидиш худтон аст. Чаро ин модар ба аробакашӣ ба чор гудакаш даст зад? Сабабаш ки як шароите ки буд барои модарҳо, кампирҳо, основной кампирҳо, ки мисол мерафтан ай бозор, як 20 халта носа меоварданд, як 2 кило семечкара меоварданд, як 5та жвачка, 10та сигарета меоварданд, дар ҳамонҷо мемонданд. Гудакако жвачка мехариданд, сигареткаш як сигарет мегирифт, носкаш як нос мегирифт, семечка хӯр як семечка мегирифт, як стакан. Ҳамун модар рӯзона нонпулӣ, хлебпулиша дар пеши дараш шишта кор мекард ва бо хонаакш намедуромад, мешишт. Ягон проблема надошт. Аммо ин чизе ки манъ карданд, ки шаҳр коста нашава, Эмомалиро табиаташ хира нашава, озода бароҳат бигарда дар ин кӯчаҳо. Ва модаро чӣ кор карданд? Яъне хлеб хӯрдан дар кор аст, нон, нон, нон бояд инсон бихӯрад. Аз киҷо мехӯрад? Аярбакашӣ мекунад. Аз уда бо бадтар дар рафтем задем, да? Мо шумо аз ӯ дида бо бадтар да чиқирӣ рафтем, да? Ман модароро ё ки бигем ки бародароро, мисол падароро ки мешиносам, аз кӯча усталча карда бисёр я завқи бигем тиҷорат пайдо шид ба ӯ, оста оста омӯхта шид ва бигем ки оста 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 усталаш калон шид. Баъди калон шидани усталаш магазин гирифт, яъне ки магазин ӯй кард, хонаша магазин ӯй кард. Аз ин тараф ҳамун балкон қатъи аст ку, балкона хе кушода раҳча карда, лестница карда дар ҳама пойтахт. Яъне ин чиз хеле зиёд буд, ҳаматон медонед. Ҳамаи ҳамо аз киҷо сар кардан? Аз ҳамун майда майда сар кардан, овардан, калон кардан. Як аслан дар як экономика дам и фоида дошт, налогу дигар чиз, обороду тиҷорат буд. Ҳамаи ҳамин чиза нобуд кардан, мардум рӯ ба аробакашӣ овардан. Аз он ҷумла мо ҳам доштем як вақто. Мо ҳам ай усталча сар кардем, дар қишлоқ майда майда будем. Рӯзе шид ки дар поёни агародмон бигем ки магазин кардем, коммерческий мегӯянд, пештари ҳуй мекардем. Рӯзе шид коммерческий кардем, ҳамтари магазин мерафтем, ай бозор бигем оптом мегирифтем, меовардем, дар инҷа мефурӯхтем. Як вақти қишлоқ будагим. Ва баъзе инсонҳои ҳамун қишлоқ аз носи сигаретам хеле усталча жвачка сар карда имрӯз магазини калон дар қишлоқ доранд ва дар Душанбе магазин доранд. Аз ҳамун усталча сар кардагӣ ҳастанд. Лекин мо чӣ кор кард? Ҳукумати Раҳмонов чӣ кор кард? Ҳукумати Раҳмонов бояд тоҷик, набояд тоҷикистонӣ шикамшай нон сер шавад. Ин бояд гишна боша, фақат нигоҳ кунад кай мая брида нонаш мепартом дар пешаш. Яъне зад усталчаҳоро нобуд кард, кампирора намедонам бечоро нимаша гишнагӣ мурдан рафтан. Ҳамун модараму кампиракҳое ки рафтан дар хонаи бесоҳибон хов ҳастанд, ҳаморо агар барай пирси, аксараш баъди 90 семечка мефурӯхтанд, усталча карда буданд, муҳтоҷи касе набуданд, зиндагишон намебурданд. Яъне ин чиз нобуд шуд. Ва дигар ӯ кампир нон ёфтан намехӯрда, ӯ кампир ароба кашида наметавонад, маҷбур мешавад, меравад дар хонаи пиронсоло, дар ҳамон ҷо дигар хоб меравад, таваккалаш ба худо то мурдан мемонад. Нест имтиёз на дар кампир аст, имтиёз на дар ёш аст, имтиёз на дар зан аст, имтиёз на дар ҷавон аст, имтиёз на дар мусфид аст. Ҳеҷ ка ягон имтиёз надорад, ки як шанс надорад, ки мисол гирем як тараф, як сфера чӣ кор кунад, бирава. Яъне аз як чиз сар карда як ҷо бирава. Фақат арова бикаш, Россияда стройка биза. Агар ки дар Россия номи Эмомалиро гирифтӣ, мисли Баҳодур баъд ментора заказ кунанд пул қатӣ ва мебаранд мезананд. Бо агар эътироз кардӣ, и даф медизданад Тоҷикистонда. Ранги Иззат ҳамон, ранги Каромат Шарипов ва ғайраҳо, бигем Эҳсону Динаев, бародар Шобуддин Бадалов, дигар бародарое ки Мақсуд Иброҳимов, дигар ҷавонои тоҷику тоҷикистонӣ ки агар ман ҳизби ҳаракатам нагум, ҳамчун инсоншон бугум, дигар барои чӣ ё дуздида шидан, кишта шидан, рабуда шидан ва зиндон шидан? Сабабаш ки просто ҳақиқшона талаб кардан. Ман аз ҳақиқта талаб кардан. Ту бояд ҳар чизе ки нами авлод мега, нами режим мега, ту бояд розӣ бошӣ. Проблема сари намеаст. Не ки имтиёзои тура қад мекуна, шароите ки я усталча кини зиндагита бари қад мекуна, ту чӣ кор мекунӣ? Маҷбур мешавӣ ароба бикашӣ. Аробакашӣ хуб аст ё ки дар пеши хона як устал рост карда Як мағозачаи бигем домашний рост карда савдо кунӣ хуб аст. Кадомиш? Фикр кунем, ки дар пеши хонат як усталча хуб аст, ки бо зиндагит бо як чи дига ҳамунҷа худат мехӯрӣ ё гудакот мехӯрӣ. Ин аиб аст, бигем, ки асли чеҳраи ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон аст, ки мисол мо шуморо ҳамин тараф, бигем, ки чӣ кор мекунад, тела карда бурда истодааст, то ки мо нобуд шем, нобуд нест шем, бирем. Мо ҳаққи кор кардан надорем, мо ҳаққи дар пеши хонамон устал кардан надорем, мо ҳаққи эътироз кардан надорем, мо дар ягон чи ҳақ надорем ва тамоми ҳаққа як оила дорад дар болои мардум. Дӯстои бениҳоят азизи гиромӣ, олиқадрам, як ҳамватани шумо, бигем, ки кам камам хел суҳбат мекунам ҳамроҳтон. Ман умедворам, ки суҳбатҳо имрӯзам набоша, оянда ба мардум, яке ба наслҳои ояндаи мо як фоидае бара бирасонад. Барои ман хеле, бигем, мегӯям, ку як коприк бисоз ё як метр раҳ бисоз, ҳар инсоне ки ба болои ӯ мегзара, савобаш ба ту мераса. Ё мега, як ҷо як чоҳ бикан, як об боша, ё як ҷора як обёрӣ кун, ҳар гоҳе ки баъди там аз ӯ об ки, бигем, одамо, як инсон хӯрд, як гов хӯрд, як хар хӯрд, як парранда хӯрд, савобаш ба ту мерасад. Яъне ки мо ҳам ин наворҳоро ба ҳамон умед мекунем, ки оянда ҳам наслҳои мо агар аз ин суханҳои мо як чизи хубша гирифта дар ҳаётошон истифода кунанд, бигем, ки ҳамон савобш дамо бирава бираса, ҳамушам барои мо кифоя ҳаст, агар ки мо дар ин дунё ки набошем он вақт. Барои ҳамо, бигем, ки суҳбат мекунем бештар ҳамроҳи мардум. Ман умедворам, ҳамватанои азизам, ин бегаҳ мо, бигем, ки соатҳои 4 ба 5 вақти Полша, 4, хато накунам, 4 ба вақти Полша мешавад, 5 ё 6 ба вақти Москва мешавад. Дӯстои азизам, ман умедворам, ки ҳама каса медроем ва айнан бояд ҳуқуқҳои худмона барои донистан аз забони, бигем, ҳуқуқшиносо, аз забони сиёсатмадоро, аз забони дигар дигар инсонҳои равшанфикр, ки айнан чаро мо эътироз манъ аст, чаро моро мезананд, гирякунӣ намемонанд. Яъне дар ин масъалаҳо суҳбат мешавад. Хеле кӯшиш мекунем, моро агар қабул кардан дар суҳбатҳо, мо ҳам як фикр назармона бо ҳамунҷа баён мекунем. Ана то боздид, то бегаҳ, ҳамватанои азизам. Кӯшиш кунем, ки модарои мо ё ки на хел кӯдакҳо дар кӯчаҳо азоб накашанд. Ман мефаҳмам, ба садақа кардан, ба хайр кардан, ба як бор кӯмак кардан, яъне ин чиз ҳалли масъалаш нест, ҳалли масъалаи ин чиз нест. Не ки як инсоне ки як таҷрибаи як савдо дорад, як инсоне ки як таҷрибаи як, намедонам, як чизи дигар дорад, кӯшиш кунанд, агар як каме бачаҳо маблағ ҷамъ карда, ҳамин хел модароро дар, намедонам, дар як роҳи савдо агар монанаш, не ки дар ҳамун ҳолате ки боз ҳам ҳокимияти Раҳмонов бо болош зулм накунанд, ира бечораро ғам битан, налог бите ё патент бите, не, ҳамин модар як бор ба пош ба ягон роҳи савдои ин ё ӯ чиз бирава, ба фикрам, ки бозам хубтар мешавад, яъне чем аз кӯча ароба кашидан. Хулас, ира боз ҳамун инсоное ки ҳамин сфераҳоро мефаҳма, медона, метавона ки кор куна ҳамроҳи модар ба хайру садақа. Бигем, ки ҳеҷ вақт эҳтиёҷи як кас буд намешавад. Як бораш метӣ, як қоб чораш метӣ, як картошкаш метӣ, як чиш метӣ, хоб, тамом. Баъди ӯ чӣ кор мекунад? Яъне ӯ инсон фақат мегӯянд ку «не дай рыбу, мега, учи рыбачить», мега. Ман кӯшиш мекардам, ки модарои дузандаҳо ҳастанд, модарҳое ки дузанда ҳастанд, кӯшиш кунен, шояд ин модарам худшам аз дасташ ин кор биёяд. Ана як каме дастгирӣ кунен ин модара, ҳамин хел модарора дар бораи ҳамин духтар, бигем, ё модарое ки ҳастанд, бигем, парикмахерда ҳастанд, кӯшиш кунен ин модара як дастгирӣ кунен ва дигар инсонҳо. Иншолло, ки ягон дуконча, ягон ҷода як усталчае, ки ҳамо як дуруни як дуконда парикмахерӣ боша ё дуруни як дузандахонада як дузандагӣ боша. Як кӯмак кунед ҳамин модар, ҳамин модаро ҳамун сферада агар роҳша биёва бирава, зиндагиша ёфта, ман фикр кунам ки ана беҳтарин аз беҳтарино мешавад барои як кӯмаки мо қатӣ и дальше бигем ки роҳша мева меравад. Ҳаминҷа ман як навори дига аст, айнан ҳамин масъалада ҳаст, агар хоҳед монда метавон шумода. Айнан ҳамин сфера ҳаст. Бигем ки агар ҳамира боша, ман кӯшиш кунам баротон монда битам. Ба фикрам иҷа нест ба ҳар ҳол. Хуб, дӯстои азизи бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам, ана ина будильники маам зад, вақти биромадани маам шид. Бароям будильник монда будам ки вақт муайян шавад. Дигар ҳамаи худмона бигем ки дар Худо месупорем ҳамватанои азизам. Бегаҳ то ҳамо канали адвокат Муаззама Қодирова. Ана онҷа мегӯем ки бозам кӯшиш мекунем як дидор бинем ба ҳамдигар. Шуморо интизорем дар ҳамун канал айнан дар ҳамин масъалаҳои тазоҳурот. Саломат, сарбаланду хонобод бошед.